ҳайати фландрияи подшоҳии Белгия дар арафаи истиқлоли давлатӣ меҳмони Душанбе шаҳр ҳастанд ва дар ин сафар меҳмононро сафири ҷумҳурии Тоҷикистон дар подшоҳии Белгия Музаффар Ҳусейнзода ҳамроҳӣ менамояд. Дар рӯзи дуюм нахуст меҳмонон дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо муовини раиси шаҳри Душанбе Нурҷаҳон Исмоилзода мулоқот анҷом доданд. Зимни суҳбат ҷонибҳо масъалаҳои таҳкими ҳамкориҳои дуҷониба, густариши робитаҳои байнишаҳрӣ ва истифодаи имкониятҳои мавҷуда барои татбиқи лоиҳаҳои муштаракро мавриди баррасӣ қарор доданд. Таъкид гардид ки табодули таҷриба ва ба роҳ мондани ҳамкориҳои мустақим миёни Душанбе ва минтақаи Фландрия метавонад барои рушди соҳаҳои гуногун аз ҷумла иқтисоду тиҷорат, сармоягузорӣ, кишоварзӣ, саноати коркард ва дигар самтҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн заминаи мусоид фароҳам оварад. пас аз мулоқот ҳайати Фландрия ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. меҳмонон зимни боздид бо фаъолияти бинои парлумони Тоҷикистон, сохтори парламенти кишвар ва толорҳои маҷлисҳои Маҷлиси олӣ шинос шуданд. барои меҳмонони хориҷӣ шиносоӣ бо яке аз биноҳои муҳими давлатии Тоҷикистон ки дар он фаъолияти қонунгузории кишвар амалӣ мегардад ҷолиби диққат буд. дар идомаи боздидҳо ҳайат ба палатаи савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон рафт. дар ин ҷо бо роҳбарият ва номайндагони палатаи савдо ва саноат мулоқот баргузор гардид. ҷонибҳо масъалаҳои рушди робитаҳои иқтисодиву тиҷоратӣ, имкониятҳои густариши ҳамкориҳои соҳибкорон ва роҳҳои ба роҳ мондани робитаҳои мустақим миёни доираҳои тиҷоратии Тоҷикистону Фландрияро баррасӣ намуданд. аз ҷумла дар бораи имкониятҳои содиротии Тоҷикистон ва муаррифии маҳсулоти ватанӣ дар бозорҳои Аврупо, аз ҷумла маҳсулоти кишоварзӣ, меваи хушк ва дигар маҳсулоти дорои иқтидори содиротӣ табодули назар сурат гирифт. зеро рушди муносибатҳои иқтисодӣ танҳо бо мулоқоти расмӣ маҳдуд намешавад. муҳим аст ки чунин вохӯриҳо ба робитаи мустақими соҳибкорон, пайдо намудани шарикони нав ва татбиқи лоиҳаҳои муштарак мусоидат намоянд. ҳайати Фландрия ҳамчунин аз маркази ош боздид карда бо яке аз анъанаҳои маъруфи фарҳанги миллии тоҷикон шинос шуданд. меҳмонон ба фарҳанги меҳмондорӣ, таомҳои миллӣ ва махсусан ба раванди омода намудани оши палав таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. қисмати дигари барномаи сафари ҳайат ба самти иқтисодӣ бахшида шуд. номайндагони Фландрия бо ҳамроҳии масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. дар ин ҷо бо роҳбарият ва намояндагони вазорати рушди иқтисод ва савдо мулоқот баргузор гардид. зимни вохӯри масъалаҳои рушди ҳамкориҳои иқтисодӣ, тиҷоратӣ ва сармоягузорӣ, ҷалби технологияҳои муосир, дастгирии соҳибкорӣ ва пайдо намудани самтҳои нави ҳамкорӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. ҷонибҳо таъкид намуданд ки Тоҷикистон ва Фландрия дар соҳаҳои гуногун имкониятҳои васеъ барои ҳамкорӣ доранд. аз ҷумла таҷрибаи Фландрия дар рушди агросаноат, коргарди маҳсулоти кишоварзӣ, технологияҳои нав ва пайвастани истеҳсолот бо илм метавонад барои густариши ҳамкориҳои минбаъда заминаи мусоид фароҳам оварад. таҷрибаи ҳамкории Душанбе бо муассисаҳои Фландрия дар самти кишоварзӣ, низоми узуқаворӣ ва технологияҳои инноватсионӣ низ ин имкониятҳоро нишон медиҳад. ҳамин тавр рӯзи дуюми сафари ҳайати Фландрияи подшоҳии Белгия ба Душанбе аз мулоқоту боздидҳои дорои аҳамияти сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ иборат буд. ин сафарро метавон қадами дигар дар роҳи таҳкими робитаҳои Тоҷикистон ва Фландрия арзёбӣ намуд. зеро густариши чунин робитаҳо на танҳо барои табодули таҷриба, балки барои пайдо намудани имкониятҳои нави иқтисодӣ, рушди тиҷорат, ҷалби сармоя ва ба роҳ мондани ҳамкориҳои мустақими байни сохторҳо ва соҳибкорони ду ҷониб муҳим мебошад. ҳамзамон шиносоии меҳмонон бо таъриху фарҳанг ва анъанаҳои миллии Тоҷикистон имкон медиҳад ки робитаҳои байни мардумони ду ҷониб боз ҳам устувор гарданд.